Ассалому алайкум дӯстони азиз ва обуначиҳои канали мо Насим Теҷе, мардуми сарбаланди Тоҷикистон ва мардуми хонахар. Имрӯза навори беҳтарин. Зиёда аз 11 хонаи фурӯшӣ ҳастад дар навори имрӯза. Хоб дӯстони азиз, замини фурӯшӣ ҳастад аз шаҳри Кӯлоб бо нархи 40 000 сомонӣ. Замин ҳастад аз ноҳияи Қумсангир, аз ноҳияи Данғара. Хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд аз ҳар минтақаҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон. Хулоса навори ҷолиб ва беҳтарин шидагиай. Агар шуморо чунин хонаҳои фурӯшӣ дошта бошед дӯстони азиз, мошин ё ин ки хона, замин, хулоса дубой чиз доред, марҳамат дар WhatsApp 911 32 43 44. Суратҳоша гирифта қатъи маълумотҳои пурраш дар WhatsApp мо партоед, реклама карда дар кӯтоҳтарин муддат дар 4 YouTube канал реклама карда иншоалло ки фурӯхта медиҳем. Дастгирии шумо пешравии мост. салом бонувони зебо, ман шуморо ба як ширкат ба кор даъват карданиям. Мехоҳед кор кунед? Истед бо фикр накунед ки дар компанияи фабрика аст. Не, ширкати туркии эрсаг мебошад. Регистратсия бепул, ҳар харид ба тӯҳфа мегиред, истатсона месӯзад. Метавонед дар 2 моҳ як маротиба барои худ ва хонаводатон маҳсулотҳои лозимиро харидорӣ намуда соҳиби тӯҳфаҳои зиёд шавед. Фурсатро аз даст надиҳед. Ин хел шартҳо дар ягон ширкат нест. Шумо дар байни 2 моҳ 200 балл ҷамъ кунед, лидер компанияи эрсаг мешавед. Бо командатон бошад 200 балл кунед, лидер мешавед. баъд уже балл ҷамъ намекунед, худаш аз командатон ойлик мебарояд. Аз ин зиёд дигар чӣ мехоҳед? Ногуфта намонад, ҷои муҳимаш дар инҷост. Агар шумо 5-6 балл ба борза касб кунед, соҳиби 80 тӯҳфаи хуб ва қиматбаҳо мегардед. Ҳар яктаи тӯҳфаҳо аз 100 сомонӣ зиёд мебошад. Марҳамат, шитобед то дер накунед, бо мо ҳамкорӣ кунед. Ман номерҳои WhatsApp-ро дар рӯи экран мегузорам. дӯстони азиз, инак мегузарем ба эълони имрӯза. Хонаи фурӯшӣ ҳастаи дӯстон қарор дорад дар ноҳияи Ҳамадонӣ, деҳаи Мурғоб қарор дорад. Дута хонаи барак сохтагӣ ҳастаи 7 сотиқ замин мебошад. Фундаменти алоқхонааш рехтагии тайёрай. Қишлоқи Ободай ба наздикии мактаба мешавад. Метпункт дора аз райони Ҳамадонӣ 5 километр дурай. Магазин қарибай, хона дарвоза надорад, гирду атрофаш маҳкам. 5-6 хона пас об меравад, яъне ки оби канал мебошад. То бозора ба мошин 5 дақиқа роҳ мебошад. Хулос дӯстони азиз, нархша 140 000 сомониш мега. Марҳамат, дар рақамдори экрамда 6069 WhatsApp дорад. тариқи WhatsApp метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азиз, дигари эълони мо замини фурӯшӣ ҳастаи замин дархост карда гиред. Ина марҳамат, замини фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, тарафи Чорбоғ, яъне ки ҷамоати деҳоти Симиганҷ, деҳаи Гули Сурх гуфтага, хулоса ҳамун тарафо. Зиёда аз 8 сотиқ замина фурӯхта мешавад бо нархи 90 000 сомонӣ. Оби свет мушкилӣ надорад. Дар даруни қишлоқ мебошад ҳамин замин. ҳуҷҷатош қарор дорад. нархша 90 000 сомониш мега. Савдои хуб мешавад, савдо дар назди ҳамин замин. илтимос беҳуда занг назанед. Дар рақамҳои +7 904 612 1201 WhatsApp, тариқи WhatsApp метавонед занг мезанед. дӯстони азиз, мегузарем ба дигари эълонамон. Квартираи фурӯшӣ ҳастае ки қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Сино 103 микрорайон, яъне ки тарафи Ориентирда мебошад. 5 хонага доми 4 этажа. хона қарор дорад дар дуюм ошёна. 5 хонага гуфтем, масоҳати хона 100 квадратни метр мебошад. хона ремонтҳои замонавӣ. 5 хонага гуфтем, нархша 125 000 доллар мега. ба курси сомонӣ 1 350 000 сомонӣ мешавад. дӯстони азиз, хулоса бе ягон камбудӣ ҳамаи намуди маршруткаҳо ба назди ҳамин хонаро мегузаранд ва дар наздикии хона мактабу магазин, больница, садик, аптек, хулоса ҳамаи чиз дорад. нархша гуфтем 1 350 000 сомониш мега. ина марҳамат, квартираро бо диққат тамошо кунед, маъқултон кишид, занг бизанед ва аз номи сомонаи мо Насим Теҷе салом расонед. иншоалло ки боз арзонам мекунад. дӯстони азиз, дар рақамҳо 113 44 01 71
WhatsApp дорад, рақамҳои дастишам кор мекунад. Ҳардуш WhatsApp дастӣ кор мекунад. Дӯстони азиз, метавонед муроҷиат кунед. дӯстон, яъне ки ба шумо як савол, ҳамин сентри Душанбе гуфтан кадом ноҳияда дохил мешавад? Ҳамин сентри Душанбе яъне ки ноҳияи Сино бошад ё ин ки ноҳияи Фирдавсӣ, ноҳияи Рӯдакӣ, кадом ҳамин ноҳияҳо дар ҳамин сентри Душанбе дохил мешавад? хоҳиш мекунам аз ҳаматон ҳамира дар комментария бинависен. барои хотире ки мо ҳамин ноҳияи Сино гуфтем сентри Душанбеяй, не ки дар комментария менависанд, не ака шумо хато мекунед. инак мегузарем баъд дигари эълонамон. Квартираи фурӯшӣ ҳастед дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, Соколни этаж мебошад. яъне ки дӯстони азиз, дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, шаҳраки Мирзо Турсунзода, повороти Ленинград, дар наздикии хона мактаб, коллеҷи тиббӣ, магазин, масҷид, садик, медпункт, аптека, хулоса ҳамаи чиз дорад. хона ба ҳама чизу чорааш фурӯхта мешавад. Духонага Соколни этаж, яъне ки Соколни этаж маънош ки дар падвал мебошад. хоб нарша 250 000 сомонӣ шумега. дӯстони азиз, муомилаи хуб ҳам дорад. обу свет мушкилӣ нестай. ҳуҷҷатҳо шаҳрнома дорад. нарша 250 та мега. аз номи сомонаи мо Насим Таҷа салом расонед. иншоалло ки боз савдо мешавад. дӯстони азиз, ба ҳама чизу чораш фурӯхта мешавад. дар ҳамин яъне ки аз ҷумла холодильник, стиральни машина, дата телевизори калон дорад. пардаву қулину ҳамаи чизаш меистад. ремонтҳои замонавӣ ҳам дорад. доми нав мебошад. дар рақамҳои 985 02 27 10 қадим метавонед занг бизанед. дӯстони азиз, агар шумо чунин хонаҳои фурӯшӣ дошта бошед ё ки ягон квартира, замин, хулоса лӯбои чиз доред, мошин доред, трактор, аппарат, ҳамаи чиз дошта бошед, марҳамат дар WhatsApp мо 911 32 43 44 роҳӣ кунед, рекламаи зурш карда, иншоалло ки фурӯхта медиҳем хонаҳои шуморо. зиндаву сарбаланд бошед. мегузарем ба эълонҳои имрӯза. дӯстони азиз, мегузарем ба шашумин эълони имрӯза. хонаи фурӯшӣ ҳастаи дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Варзоб, дар деҳаи Харангон, пеши ҷамоат намебошад. хоб, ду хонага ҳастай, ду дархона, 4 сотиқ замин мебошад. ошхона, алохона, кухни, ҳамаи чиз дорад. обу свет ҳам мушкилӣ неста. бародари азиз, ина марҳамат, инеҷа даруни яъне ки даруни банияшай нархи хонара 220 000 сомонӣ шумега. сарошна фурӯшияй боз камтараки дигар савдо доранд гуфтагиай. обу свет мушкилӣ нест. гирду атрофаш маҳкам ва дар наздикии хона мактабу магазину масҷид ҳам хеле чизо ҳастай. ина марҳамат, ҳозир бисмиллоҳ карда медорем ба даруни хона. инаи якумин хонаи дӯстони азиз. инеҷа калидоршай, мисол инеҷа якум хонаҳай. якум хонаро тамошо кунед ки чӣ хел ремонтҳои замонавӣ ва хуб кардагиай. хулас ба нархаш арзандаҳай шероинар. ду дархона ва 4 сотиқ замин мебошад. дӯстони азиз, дар рақамҳои +7 охириш 1280 рақами WhatsApp дорад. метавонед дар рақамҳои WhatsApp ва рақамҳои дастиш занг бизанед. дӯстони азиз, дигари эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастае ки хона ремонтҳои замонавӣ беҳтарин хона ҳастай. қарор дорад дар ноҳияи Данғара, ҷамоати Исмат Шариф ва маҳаллаи Ҷартепата мебошад. хулоса 4 дар хона 12 сотиқ заминда ҷойгир ҳастай. бо обу свет ҳам доимӣ таъмир дорад. то роҳи аслии Душанбе Кулоба 300 метр роҳ мебошад. 4 дар хона ремонти нав дорад. хулоса бания кухни ҳам дорад. 3 хонаи дигара фундаментиш рехтагӣ тайёрай. нархи хонара 460 000 сомонӣ шумега. боз биёз хонара аз пеш бибин, иншоалло ки арзон мешавад. дар рақамҳои 918 17 22 81 қадим метавонед ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед. документош 100% ҳастанд. обу свет мушкилӣ нест. дар наздикиаш мактабу магазину масҷид ҳамаи чиз дорад. марҳамат дӯстони азиз, метавонед дар рақамҳои WhatsApp-шон занг бизанед.
دوستان عزیز، خیلی که در بالا قید کردیم که زمین فروشی هستی در شهر کلوب با نرخ ارزان. مرحمت گوش کنین. در شهر کلوب هستی شهر بچه دهه سرچشمه، یعنی که سیراوش میگن همون طرفا، دهه سیراوش میگن خلاص همون طرفا. 2 سوتیق زمین آب سویت هم هستی. این زمین در درون قشلاق ای. نرخش 40,000 سومانیش میگه دوستان عزیز. در شهر کلوب دهه سرچشمه. این مرحمت زمینه تماشا کنین، معقولتون گشید، میتوانید زنگ بزنید. 2 سوتیق زمینه شهرینر میتونین خونه کنین. 40,000 سومانیش میگه، کم ترک دیگر با سوادو دارد. 2 تا نمبر دارد، آخرش 04 20 خطی و باز نمبر دیگهش 02 76 خطی میتونید مراجعت کنید. میگذاریم به نهمین اعلان امروزه. زمین خرید همینجا هستن. شروینر از ناحیه دنغره گفتیم زمین هسته. این مرحمت زیاده 10 سوتیق زمین است. سروشنا فروشی دوستان عزیز در ناحیه دنغره دهه نوابود، یعنی که درونی قشلاق مردم زندگی کرده استند. 10 سوتیق زمین نرخش 60,000 سومانیش میگه. این مرحمت دوستان عزیز با دقت تماشا کنید، معقولتون کشید. در رقم های 930 922 60 68 خیلی رقمی واتساپ میتونید مراجعت کنید و معلومات انیقترشون از خود صاحبشون پرسان شوید. یعنی که دوستان عزیز فوندامنت خونه هم ریختگی تیاره. 60,000 سومانیش میگه. 10 سوتیق زمینه. مرحمت میتونید زنگ بزنید. دوستان عزیز، دهمین اعلان ما خانه فروشی است که قرار دارد در شهر دوشنبه پیش ماشین بزرگ، یعنی که در ناحیه رودکی می باشد. 4 در خانه، 2 سوتیق زمینه، 2 تا حمام دارد، 1 تا کوخونی دارد، کلیدار، 1 تا پدول، حاجت خانه، 2 سوتیق زمینه مساحتش. خلاصه گرد اطراف خانه محکم، جای بهترین در پیش ماشین بزرگ ناحیه رودکی. 4 در خانه ریمونت های زمانوی. نرخش 325,000 سومانیش میگه. برادر عزیز کدومی که خانه خر باشید، کلیدار، 4 در خانه، 2 تا حمام، 1 تا حمام درونی دارد، 1 تا دیگر بیرونی دارد. گیدش گفتیم محکم در مسئله آب سویت مشکلی نیست. نرخش 325,000 سومانیش میگه. باز کم ترکی دیگر سودا میشود. در رقم رو اکرامده دوستان عزیز آخرش 92 99 واتساپ دارد، آخرش 1736 رقم های دستی هم میتوانید مراجعت کنید. شهرینر باقی سربلند و خانه آباد باشید. هزار رحمت کلام برای دستیدان. خداوند نگهبانتون باشد. خیر دوستان عزیز.